ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. барои дастгирии канали мо лайкро гузошта 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар ба шумо доруҳои гиёҳӣ бо сифати баланд ва нархи дастрас дар кор боша, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат шифофарморо тавсия медиҳем. доруҳо барои шахсони хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои хароб ва фарбеҳшавӣ, риши мӯи сарбарорӣ, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо ва боз бисёр дигар доруҳои гиёҳии босифат. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занед. ҳамин гуна дӯстон, шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меорен ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. оғоз мекунем аз хабари на он қадар хуб. шаби гузашта яке аз беҳтарин ҷангварони ҷаҳон, ҷангвари пешинаи UFC ва Bellator Энтони Ҷонсон даргузашт. хотиррасон мекунем ки чанд соли охир ӯ аз бемории вазн худро табобат мекард, аммо кӯшиш мекард ки оиди ин чиз ҳеҷ кас нафаҳмад. фақат аз оила ва наздикони ӯ ҳеҷ кас сабаби бемориашро намедонад ва чӣ хеле ки мебинем вақту соаташ расид. Энтони Ҷонсон ҳамагӣ 38 сол дошт ва ҳама ӯро яке аз ҷангварони бадҳайбати вазни нимёнаи UFC мешумуриданд. аммо берун аз қафас ӯ инсони хеле хуб буд. дӯстон, рости гап ман мухлиси муҳорибаҳои Энтони Ҷонсон будам, чунки ӯ яке аз дурахшонтарин ҷангварони ҷаҳон буд ва ба ғайр аз Дэниел Кормие ӯ дар вазни ним вазн дигар ҳамаи рақибони худро шикаст дода буд. ҳамон вақт Дэниел Кормие чемпиони вазни нимёнаи UFC буд. мухлисони MMA Энтони Ҷонсонро бениҳоят сахт дӯст медоштанд. гуфта мешавад ки ӯ тамоман хейтер надошт, чунки инсони хуб буд ва доимо муҳорибаҳои дурахшон нишон медод. қариб ҳамаи ҷангварони UFC ва MMA ҳамдардии худро баён карданд ва мо низ бо онҳо ҳамроҳ мешавем. дӯстон, чӣ хеле ки медонед, шаби гузашта Ҳамзат Чимаев ба чемпиони нави вазни миёна Алекс Перейра визов дод ва чемпион беҷавоб намонд ва ба Чимаев ҷавоб дод: ман барои муҳориба бо любой ҷангвар омодаам ва хеле зуд инкишоф ёфта истодам. вақте ки ту бо чунин шахсон ба монанди Гловер Тейшера тамрин мекунӣ, ту ҳаматарафа сахт мешавӣ. ман бо любой кас ба муҳориба мебарам. дар муҳориба зидди Адесаня ман исбот кардам ки танҳо кикбоксер нестам. ман исбот кардам ки пурра ҷангвари MMA-ям. омода шудам барои чунин ҷангвар ба монанди Адесаня аз рақиби гӯштингир дида вазнинтар аст, чунки зидди рақиби гӯштингир ту дар лагери тамринӣ танҳо дар греплинги худ кор мекунӣ. ана вақте ки рақиби ту ба монанди Адесаня ҷангвари ҳаматарафа аст, тамринҳои ту хеле вазнин мегузаранд, гуфтааст Перейра. дӯстон, шахсан ман фикр мекунам ки дар 5-6 моҳи тамринӣ ту албаттаки гӯштингири сахт шуда наметонӣ ва ман боварӣ надорам ки Алекс гӯштини Ҳамзатро манъ карда метонад. аммо ҳамчунин ман боварӣ надорам ки дарҳол UFC ин муҳорибаро ташкил мекунанд. фикр мекунам ки мо шумо реванши онҳоро бо Адесаня мебинем, чунки Исраил дар ҳақиқат сазовори реванш аст. ӯ дар вазни миёна ягон маротиба шикаст хӯрдагӣ набуд ва камарбанди худро 6 маротиба ҳимоя кардааст. аз ҳамин сабаб Ҳамзат Чимаев боз дар мобайн монд. дар вазни нимёна чемпион реванш мегузаронад ва акнун дар вазни миёна низ чемпионро реванш интизор аст. аммо дӯстон, фаромӯш намекунем ки UFC ҳама корро карда метонанд ва кӣ медонад, шояд ки рақиби навбатии Алекс Перейра Ҳамзат Чимаев шавад. ҳамчунин дӯстон, шаби гузашта пулҳои коркардаи иштирокчиёни турнири UFC 281 маълум шуд. пулҳои коркардаи Исраил Адесаня $1 млн 500 000 $, а пулҳои коркардаи рақиби ӯ Алекс Перейра боша $450 000. пулҳои коркардаи Дастин Порье $535 000, а пулҳои коркардаи рақиби ӯ Майкл Чендлер боша $350 000. пулҳои коркардаи Жан Гвели $290 000, а пулҳои коркардаи рақиби ӯ Карла Эспарза боша $390 000. дӯстон, дар наворҳои гузашта шумо дар комментария савол додем ки чаро ки ҷангвари мағлубшуда аз ҷангвари ғолибшуда дида пули зиёдтар кор мекунад ва мо хостем ки дар ин саволи шумо ҷавоб гардонем. ҳар як ҷангвар дӯстон шартномаҳои алоҳида бо шартҳои гуногун доранд. масалан, дар шартномаи Адесаня $1 млн 500 000 ба қайд гирифта шудааст, а дар шартномаи Перейра боша $450 000. ва кӣ мағлуб мешавад, ки ғолиб фарқ надорад, онҳо аз рӯи шартнома пул мегиранд. боз як мисоли дигар, баъзе чемпионҳои UFC ба муҳориба баромада камарбанди худро ҳимоя мекунанд ва $300-350 000 кор мекунанд ва ин дар ҳоле ки онҳо чемпионанд. аммо ҳаст ҷангварон ба монанди Шон Омели ки хеле машҳуранд ва мухлиси зиёд доранд.
ва онҳо дар муҳорибаҳои худ аз 400 то 700 ҳазор доллар кор карда метавонанд. яъне аз чемпион дида 2 маротиба зиёдтар. барои ҳамин дӯстон гап дар чемпион будан, ғолиб ё мағлуб шудан нест. гап дар шарт ва шартномаҳои бастаи ҷангваро бо ташкилот аст. умедвор мешавем ки ин чизро ба шумо фаҳмонда тавонистем. акнун мегзарем ба факти аҷиб. дар соли 2022 се чемпиони UFC камарбанди худро дар панҷум раунд аз даст доданд. Глове Тейшейра, Камару Усман ва Исраил Адесаня. ҳар се онҳо дар панҷум раунд шикаст хӯрда камарбанди худро аз даст доданд. аз чемпионҳои африкоӣ бошад танҳо Фрэнсис Нгану мондааст. ду дӯсти ӯ дар панҷум раунд бо тариқи нокаут шикаст хӯрда камарбанди худро аз даст доданд. акнун аз чемпионҳои африкоӣ танҳо Нгану мондааст. дӯстон, ба фикри шахсии шумо соли 2023 кадом чемпионҳо камарбандҳои худро аз даст дода метавонанд? фикротонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.